Ассалому алайкум подписчикои Колхозобод ТВ. Ҳамватонон азиз, бародарон азиз, ба шумо як асал тавсия метем. Асали ховалин аст. Бародарон азиз, 1 кило асал 85 сомон аст. Асали тоза, бародарон азиз. Асали бо мағздор, як банкаи 2 литраш 370 сомон. Бо доставкаш, бародарон азиз, Душанбе, Кулов, Фархон, Московский, шаҳри Бохтар, Шартут, Қабадиён, тарафи Панҷ, Қумсангир, ноҳияи Ҷайхун, тамоми ноҳияҳо, тамоми шаҳрҳо равон мекунем. Бародарон азиз, гарди гул аст. Бародарон азиз, гарди гул барои хунук задагӣ, барои иммунитет паст шудаги касе ба дар кор бошад, марҳамат. 100 граммаш 40 сомон, 150 граммаш 60 сомон аст. Бародарон азиз, марҳамат. бо инҷа ба хонаи Замбур аст. Бародарон азиз, ман қутучаш 100 сомон месам. марҳамат, касе ба дар кор бошад, бемалол занг зада муроҷиат кунед. хулас ина 1 литраш ҳам аст. асали бо мағздор 1 литраш 190 сомон. бародарон азиз, тамоми районҳо, тамоми ноҳияҳо равон мекунем. фақат то вокзала, то пеши такси омадаша равон мекунем. ина бо асали бо рамкадор, марҳамат, тамошо кунед. касе да бо инашам дар кор бошад, ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. таи экранода рақамҳо ҳаст. айноми канали Колхозобод ТВ гап зан, иншоалло ба шумо туҳфаҳо, ба шумо сихти када арзонтар када медам. марҳамат, асали харидорӣ кунед. бародарон азиз, саломат бошед, сарбаланд бошед. мо дар хизмати шумо. кадомаш маъқул гиред. марҳамат, саломат бошед. Колхозобод ТВ ба пеш, саломат бошед.